салом ба онҳое ки пайгирӣ мекунанд футболи тоҷикро. боз ҳам баргаштем ба рақобатҳои ҷаззоби чемпионати аз рӯи қурб дуюмдараҷаи мамлакат бархурдҳои шадиди дастаҳои лигаи якуми кишвар. ин мавсим ба фарқ аз соли қабл зиёд будани муддаиён барои роҳхати лигаи олӣ аст ки ҳамакнун таи чанд моҳ пайгириаш мекунем. фирдавси хурсанд гардонандаи ҳамешагии шаҳри бозиҳои лигаи якуми кишвар аст ва моро ҳамроҳӣ кунед. аллакай ҳафтаи қаблӣ рақобатҳои даври аввал баргузор шуд. хулосаи кӯтоҳакак аз фарқияти мавсими гузашта ва мавсими феълӣ. дастаҳои ваҳдат ва барқчӣ пурра ҳайати худро сар карда аз сармураббӣ то охирин футболбози даста иваз карданд ва ба нияти чемпионӣ ба майдонҳо қадам монданд. пахтакори ҷаббор расулов аз рӯи маълумотҳо бо сабабҳои мушкилоти молиявӣ аз иштирок дар мусобиқа даст кашиданд. дастаҳои душанбе ва коктоши рӯдакӣ бо сабаби суст будан дар рақобатҳои лигаи олии мавсими гузашта ва ҷой гирифтан дар минтақаи аутсайдерони ҷадвал ба ҷадвали дастаҳои лигаи якум шомил гаштанд ва барои дастаҳои ин мусобиқаи шояд сахттарин ҳариф ба ҳисоб раванд, чун онҳо дар лигаи олӣ обутоб ёфтаанд. панҷшери балхӣ ва сароикамари панҷ дар ҳаят каму беш тағйирот доранд ва имсол ҷони онҳоро танҳо маҳорату тактикаи нав рушд кардаашон наҷот хоҳад дод. вагарна ба бозиҳои соли қабл онҳо худро ҳамчун дастаҳои миёнаҳол нишон медиҳанд. дар ин баробар ду дастаи дигар аз лигаи дуюми чемпионат ҳамроҳ шуданд ки инҳо дастаҳои гулистони шаҳри гулистон ва сарҳадчии ноҳияи ҳамадонӣ мебошанд. ин ду дастаи номбаршуда ҳарчанд бозиҳояшро надидам, вале шояд туҳфа набошанд, чун дар мавсими гузаштаи лигаи дуюми кишвар садри ҷадвалро ишғол карда буданд. исфара нест ва ҳамтои ӯ моҳири ёвон ҳаст, вале ба шарти ҳамин калимаи ҳаст мисли соли қабл дохили нохунак набошад. хуб дӯстон, ҷангро дар майдонҳои футболи миёни дастаҳои лигаи якум оғоз мекунем. моро пайгирӣ намоед. бозии аввале ки шахсан ман ба тамошояш рафтам ин рақобати дастаҳои барқчии ҳисор ва ваҳдати шаҳри ваҳдат буд. чун чӣ гуна дар боло гуфтем, ин дастаҳо ҳаятро ба пуррагӣ иваз намуданд ва ба қасди чемпионӣ ба майдон қадам монданд. бояд бигӯем ки ҳайати дастаи барқчиро ба пуррагӣ футболбозоне ки мунтахаби 16-солаҳои кишварро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ муаррифӣ менамоянд ташкил медиҳанд ва ҳатто дар курсии сармураббигӣ сармураббии мунтахаби 16-солаҳо Зайниддин Раҳимов нишастааст. аз ин рӯ ҷолиб буд дидани бозии футболбозони мунтахабро муқобили дастае ки бигӯем нав ташкил шуд ва ҳатто сармураббии нав дорад ва аз футболбозоне кор гирифтааст ки хеле ҷавонанд ва таҷрибаи бозӣ дар чунин мусобиқаҳоро надоранд. бозӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри ҳисор баргузор гардид ва он гунае тамом шуд ки гӯё рақобати мураббиҳо буд, на аз футболбозон. ин ҷо фақат тактикаи футболӣ метавонист ғалаба кунад ва ғалаба ҳам кард. бошгоҳи ваҳдати шаҳри ваҳдат мавсими нави чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якумро бо шикаст оғоз кард. бошгоҳи ваҳдат дар даври аввали мусобиқа меҳмони дастаи барқчии шаҳри ҳисор гардид. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри ҳисор доир гардида бо ҳисоби 4-2 ба суди соҳибони майдон ба анҷом расид. бозии бо голи тезкори меҳмонон оғоз ёфт. дар дақиқаи ҳафтуми дидор бозингари дастаи ваҳдат фирӯз шарипов аз партофти зебои ҳамдастааш истифода намуда ба задани гол даст ёфт ва ҳисоб дар ҷараёни дидори мазкур боз шуд. бо гузораи 3 дақиқа соҳибони майдон таносубро барқарор намуданд. пас аз як аксулҳуҷум Мансур Ғафуров таносубро барқарор сохт. дар дақиқаи 20-уми дидор бошад меҳмонон дубора ба пеш баромаданд. Суроб Асоев аз ҳайати дастаи ваҳдат голи дуюми тимашро вориди дарвозаи дастаи барқчӣ намуд. дар дақиқаи 25 муаллифи голи аввали дастаи барқчӣ Масрур Ғафуров маротибаи дуюм ба задани гол даст ёфт ва ҳисоби бозӣ дар ҷараёни дидори мазкур маротибаи дуюм баробар шуд. қисми аввал бо ҳамин натиҷаи 2-2 хотима ёфт. дар дақиқаи 60-уми қисми дуюми дидор Абубакр Сулаймонов бозингари дастаи барқчӣ ҳисобро 3-2 кард. дар дақиқаи 65 бошад Масрур Ғафуров ба бозӣ нуқта гузошт. ёдовар мешавем ки дар ҷараёни дидори мазкур Масрур Ғафуров ба номаш хетрикро сабт кард. бо ҳамин тартиб дастаи барқчии шаҳри ҳисор мавсими нави чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якумро бо пирӯзӣ оғоз кард. лозим ба ёдоварист ки ҳайати дастаи барқчии шаҳри ҳисор аз футболбозони тими мунтахаби то 16-солаи мамлакат таркиб ёфтааст. барои ҳайати дастаи ваҳдат
که موسم گذشته در لیگ پیشرفت میان فوتبالبازان تا 16 ساله غالب گردیده بودند قدم‌های نخست خود را با فوتبال کسبی می‌گذارند. Ну, во-первых, я хочу сказать то, что я в раздевалке ребят сперва поздравил с началом чемпионата первой лиги. Первая игра, она, как видели, была очень тяжелая. Соперник хорошо настроился, он знал, что это ребята тоже настроенные. Не давал нам, разрушался наши комбинации, даже, видите, он в счете и вел, то ничья, то вел, то в ничья. И в итоге я хочу сказать, что ребята, их соперник наш чуть-чуть подустал, мы чуть-чуть прибавили. Ну, по игре, как хочу сказать, по второму тайме я недоволен. По счету доволен, по игре недоволен. ҳарчанд дар бозии аввал нисбати маҳорати як даста хулоса баровардан нишонаи касбият нест, вале мисле ки моҳири ёвон мушкилоти соли қабл доштаашонро ба хубӣ рафт накарданд. ҳулбуки восеи дастаи ба қавле андак-мандак нест ва онҳо муқобили моҳир бар ин дастаҳо қудрати дар дараҷаи аъло мубориза бурданро доранд. хулас бозии дастаҳои ҳулбук ва моҳир дар ноҳияи восе яъне майдони хонагии дастаи ҳулбук доир шуд ва ҳисоб ҳамон гунае шуд ки интизориашро доштем. бачаҳои ҳулбук бозиро ба пуррагӣ идора мекарданд ва футболбозони моҳир ҳис карданд ки дар ин бозӣ шонси ғалаба карданашон ба сифр баробар аст. вале футбол аст дигар. нашавад ки аз дақиқаи масалан 65 аз рақобат даст кашида аз майдон бароӣ. хулас ёвониҳо ҳамин қадар кор карданд ки ҳисоби бозӣ аз будаш зиёд нашавад. шаҳри бештарро дар иҷрои ҳамкоронамон тамошо намоед. дастаи ҳулбуки ноҳияи восе дар даври аввали мавсими нави футбол байни дастаҳои лигаи якум дастаи моҳири ноҳияи оморо дар варзишгоҳи марказии ноҳия қабул намуд. пеш аз оғози бозӣ нахуст бо иштироки сарбони дастаҳо ҳамчун рамзи эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ таҳти суруди миллии тоҷикистон парчами давлатӣ баланд бардошта шуд ки ин нишона аз оғози мавсими нави лигаи якум унвон гардид. бинобар иттилои сардори дастаи ҳулбук Карим Юсупов дар соли ҷорӣ дастаи ҳулбук баъди таъин намудани Ҷурахон Аҳмадов ба ҳайси сармураббии нави даста ҳайати асосиро аз ҳисоби футболбозони маҳаллӣ ташкил намудааст. бозии мазкур бошад аз дақиқаҳои аввал бар нафи дастаи соҳибони майдон оғоз гардид ва дар дақиқаҳои аввали бозӣ дуртар аз ҷаримагоҳи меҳмонон ҳамлавари соҳибони майдон аз пой афтонида шуд ва довари марказӣ зарбаи ҷаримавӣ таъин намуд. вазъияти стандартиро бошад сарбони даста Зоир Холматов ба гол анҷом дода аллакай дар дақиқаи панҷуми бозӣ дастаашро ба пеш баровард. дере нагузашта саъитараш дар дақиқаи 14-уми бозӣ ҳимоятгарони дастаи меҳмонон боз ҳам дар ҷаримагоҳи худ ба хатогӣ роҳ доданд ки довари марказӣ дар ин ҳолат зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд. имконияти мазкурро бошад ҳамлавари даста Самариддин Расулов ба гол анҷом дода дастаи худро бо ҳисоби 2-0 ба пеш баровард. то анҷоми қисмати аввали бозӣ футболбозони дастаи ҳулбук боз ду голи дигарро ба ҳадаф расонида дар маҷмӯъ бо ҳисоби 4-0 пешсафиро ба даст гирифтанд. дар дақиқаҳои охири қисми аввали бозӣ бошад ҳамлавари дастаи моҳир Баҳровар Ҳалимов аз зарбаи ҷаримавӣ як гол ба ҳадаф расонид ва ҳамин тариқ бо ҳисоби 4-1 дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар қисмати дуюми бозӣ низ ҳарду даста чандин маротиба имкон доштанд ки шумораи голҳои худро афзун намоянд ва ниҳоят ба ҳамлавари дастаи ҳулбук Мақсуд Одинаев имкон даст дод ки голи панҷуми дастаро дар ин бозӣ ба ҳадаф расонида ғолибияти комили дастаашро таъмин намоянд. ҳамин тариқ нахустин бозии мавсими имсоларо дастаи ҳулбук дар майдони худ бо ҳисоби бузурги 5-1 ба анҷом расонида садрнишини ҷадвали мусобиқот гардид. нахустин бозии хонагии дастаи сарҳадчии ноҳияи ба номи Мир Саид Али Ҳамадонӣ бо дастаи Душанбеи пойтахт бинобар сабаби омода намудани варзишгоҳи ноҳияи Ҳамадонӣ дар майдони хонагии дастаи ҳосилоти Фархор баргузор шуд. баъди ба майдон баромадани дастаҳо нахуст бо садо додани суруди миллии Тоҷикистон маросими расмии ифтитоҳи мавсими нави футбол байни дастаҳои Лигаи Якум баргузор шуд ки бо иштироки сарбони дастаҳо парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон низ баланд гардид. ёдрас мешавем ки дастаи сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ дар тӯли фаъолияти хеш дар даврони соҳиби истиқлолии Тоҷикистон бори нахуст ба Лигаи Якуми мамлакат роҳ ёфта. масъулини даста мақсад доранд ки дар соли нахусти фаъолият барои зинаҳои болоии ҷадвали мусобиқот талош варзанд. баъди садо додани уштаки довар дастаҳо ба бозӣ шурӯъ карданд ва дар қисмати аввали бозӣ маҳз дастаи соҳибони майдон бартариро ба даст гирифта чанд маротиба ҳолатҳои голзаниро ба миён оварданд. бинобар иттилои масъулини даста иштироки сарҳадчӣ дар Лигаи Якум орзуи деринаи мухлисон буд ва онҳо мақсад доранд ки ҳарчи бештар бо дастаҳои пурқуввати мамлакат майдондорӣ намуда маҳорату малакаи худро баланд бардоранд. дастаи сарҳадчии ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ баъди таъсиси ёфтанаш дар
لیگای دیومی ولایت ختلون که سالهای طولانی در این لیگ بازی میکرد و خوشبختانه سال گذشته این دسته با لیگ یکم چمپیونات تاجیکستان راه یافت و امروز بازی نخستین خود را با دسته دوشنبه میدانداری کرده شده است. این زمان ما کوشش داریم که برای آموختن و باقی ماندن در لیگ یکم بازی کنیم و در آینده کوشش میکنیم که بازی‌های بلند نیست برای дар қисмати аввали бозӣ ҳар ду даста чанд маротиба ба кушодани ҳисоб наздик шуданд, вале нимаи якуми бозӣ бидуни гол 0-0 ба анҷом расид. дар қисмати дуюми бозӣ бошад дастаи душанбе бартариро ба даст гирифта ба задани 2 гол шарафёб шуд ва ҳамин тариқ бозии нахустини дастаҳо бо ҳисоби 2-0 бар нафъи дастаи меҳмонон ба анҷом расид. ёдрас мешавем ки қисмати зиёди ҳайати дастаи сарҳадчӣ то ин дам дар лигаи дуюми вилояти хатлон ширкат меварзиданд ва аксари онҳо бори нахуст дар лигаи болоӣ баромад намуда мақсад доранд ки дар баробари касби таҷриба маҳорату малакаи варзишии худро низ баланд бардоранд. иттилоъ дода шуд ки рӯзҳои наздик камбуду норасогии варзишгоҳи марказии ноҳияи ҳамадонӣ барои гузаронидани бозиҳои хонагии дастаи сарҳадчӣ бартараф шуда мухлисону ҳаводорон имкон доранд ки дастаи худро ҳамаҷониба дастгирӣ намоянд. дар даври дигари чемпионат дастаи сарҳадчӣ дар сафар бо дастаи кӯктош майдондорӣ мекунад. дастаи душанбе бошад барқчии шаҳри ҳисорро дар майдони худ пазироӣ мекунад. рӯзи дуюми рақобатҳо бо бозии ду дастаи оғоз гардид ки соли гузашта дар ин мусобиқа набуданд ва чизи дигар ин буд ки якеаш аз лигаи олӣ омада буд ва дигараш аз лигаи дуюм. ин бозӣ миёни дастаҳои кӯктоши рӯдакӣ ва гулистони шаҳри гулистон баргузор шуд. ҳунарнамоии футболбозони дастаи кӯктош муқобили дастае ки соли гузашта аз рӯи сатҳ 2 дараҷа аз онҳо паст буд муддаӣ будани дастаи аз лигаи олӣ омадаро зери суол мебарад. ё дастаи шимоли кишвар бо мақсади роҳ ёфтан ба лигаи олӣ ба қавле сарфу навро имсол нигоҳ накардааст. хулоса он гуна барпо шуд ки интизориашро надоштем. кӯктоши рӯдакӣ қариб шикаст мехӯрд ва идоракунии бозӣ дар иҷрои ҳар ду даста қариб ки баробар буд. фурсатҳои голзанӣ аз ҷониби футболбозони гулистон бештар ба назар мерасид, вале ин ҷо танҳо таҷриба ғалаба кард. дигар ягон истеъдоди фавқулода ё тактикаи ғайриоддӣ тамоман дида намешуд. фақат ҳамин ки бозингарони дастаи гулистон ба гуфтори худӣ дар нафасҳои охири бозӣ бедор шуданд. дастаи панҷшер соли гузашта дар аввалҳои мусобиқа худро хеле хуб нишон дода буд. ҳатто барои чанд муддат дар чоргонаи аввали ҷадвали чемпионат ҷой гирифтанд ва дастаҳои боқувваттар ин дастаро яке аз ҳарифони асосӣ медонистанд. дар миёнаи мавсим бошад ин даста кам кам мавқеи худро бо дастаҳои поёнӣ иваз мекард. ман ба маҳорати мураббигии Бахтиёр Ҳакимов тамоман шак надорам. фақат ба ӯ футболбозони чолок ва як миқдор дастгирии ба қавле пайсагӣ лозим аст. агар хоҳед ки натиҷа ба даст биёяд, мисле ки мушкилоти номбаркардаи ман ба ин даста аз миёнаи мавсими соли гузашта ба домони ин даста часпид. онҳо ки шикаст додани дастаҳои пурқувват ба монанди ҳосилоти Фархор, Ҳулбуки Восе ва ҳатто рақобати арзанда бо Регар Тадазро таҷриба карда буданд, вале мушкилотҳо садди роҳи чемпионӣ гардид. сароикамари панҷ ҳам дар аввал ба як сардаргумӣ ва охирҳои мавсим аллакай бо ҷалби футболбозони нав ба худ омада буданд ва аз минтақаи наздик ба аутсайдерони ҷадвал то чоргона ҳатто наздик шуданд. рақобати даври аввали чемпионат ин ду дастаро ба ҳам овард ва мо дар ин бозӣ мисли қувваи баробарро эҳсос кардем. дар даври якуми чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи якум тими панҷшери ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бо дастаи саройкамари ноҳияи панҷ дидор анҷом дод. вохӯрии мазкур дар варзишгоҳи ба номи Уктам Мамадови ноҳияи балхӣ сурат гирифта бо натиҷаи мусовӣ 1-1 ба анҷом расид. дар идомаи қисмати аввали рақобат футболбозони ҳар ду даста барои рахна сохтани дарвозаҳои якдигар чандин ҳолатҳои голзаниро ба миён меоварданд, вале ба ҳеҷ нафари онҳо имконият даст намедод ки тӯбро дохили дарвоза намоянд. ҳамин тариқ қисми аввали ин вохӯрӣ бидуни задани гол ба анҷом расиду футболбозон ба танаффус баромаданд. қисмати дуюм бошад тезу тун ва пуршиддат оғоз гардид. ҳамин буд ки дар дақиқаи 49 бозингарони соҳибони майдон ҳисобро кушоданд. муаллифи ин гол ҳуҷумкунанда рақами 11 Султон Боронов дониста шуд.
дар идома сармураббии тими Саройкамар барои натиҷаро баробар кардан ба даста якчанд нафар бозигарони эҳтиётиро дохили майдон гардонид ки ин ҳам бошад дар лаҳзаҳои охир саҳитараш дар дақиқаи 88 Акмалҷон Абазов бозингари соҳибноми тими Саройкамар бо голи задаи худ дастаашро аз бохт наҷот дод. ҳамин тариқ в охири аввали тимҳои Паншер ва Саройкамар бо ҳисоби мусовӣ 1-1 ба охир расид. من میخواستم همه اشتراکچیان لیگ یکم با آغاز چمپیونات لیگ یکم که 2022 آغاز شد همه رو تبریک میکنم. با همه معلوم است که این دربی خطلان زمین است در لیگ یکم بین سرویکمر و پنشر. بازی خیلی خوب بود. هر دو دسته آغاز کردن نمیخواستن گل رو با دروازه خود سرتیان. از سببی که ما گل یکم رو زدیم بچه‌ها کمتر خسته شدن. من میندارم بچه‌ها خیلی خوب بازی کردن، نقص کردن. خیلی فوتبال است. یک خطاگی دیدیم که در دقیقه 88 با ما گل آورد. با این نگاه نکردم و سرمون رو خم نمیکنیم، با فکر آینده رو میکنیم. بازی آیندهمون در دسته ماهیره. با 6 روز وقت داریم، شروع تیاری میبینیم، فکر میکنیم، اندیشه میکنیم، بچه‌ها رو خوب تیار میکنیم، حرکت میکنیم که مخلصای خود رو شاد کنیم. بازی اول این بازی یکم بود. همه وقت بازی یکم بازی قیم میشه، چی برای ما چی برای پنشیر. پنشیر یکی از دستای پرقوتی دست لیگ یکم باشه. ما خیلی شما دیدید قسم یکم بازی 30 minut یکم بازی پورا به برتری ما گذشت. ما از لحظه‌های گلزنی استفاده بردن نتونستیم. بنابر همین بازی قسم دوم یخیلا بود، برابر بود. وقتی که ما بازیگرا تغییرات درآوردیم ما یاردم کردن برای ما گل زدیم و بازی رو مساوی کردیم. بازی آینده با دسته دینامو یکی از دسته‌های پرقوت‌ترین لیگ در خانه داریم. مقصد ما لیگ اولی برآمدن. دسته دینامو رو من بیشتر دسته گپشونا میگویم. در بازی‌های این دسته اصلا مخلصان زیادتر میآیند. این رو میتوانیم در بازی‌های من بعد اثبات نماییم. این است که وقت دسته با باخ روبرو میشود یا در رفت بازی اندک اشتباه رخ میدهد، مخلصان در حال از منبر داد و فریاد میکنند و حتی دشنام و دادزنی ها را به سر فوتبال بازان روا میبینند. این معنای آن را دارد که دسته زیر توجه مخلصانش هست و فوتبال بازان برای کسی در میدان بازی میکنند. پوشیدن است که اهل‌دین توردیف منتخب 19 ساله کشور را به این دسته جلب کرده است و سال گذشته مشکلات زیادی را پس سر کردند. اصلا پیش روی آنها را یک مسابقه بین المللی با نام جام ملت‌های عرب گرفته بود. بعد برگشت از سفر آنها چند بازی دیگر را باختند و وقت به خود آمدند که حتی برای جای چهارم جدول شانسی متماتیکی نبود. آنها در موقع پنجم جدول موسم را خاتمه بخشیدند. دسته حاصلات باشد سال گذشته با روشن ظفرآباد تا آخرین نفس مبارزه بردند و بالاخره با یک خال زیاد دسته شمال کشور به لیگ عالی رفت. امسال گمان موقع اول از روی پیشگویی من حق حلال حاصلات فرخور است. دور اول چمپیونات تاجیکستان اوید به فوتبال میان دسته‌های لیگ یکم دینامو و حاصلات را به هم آورد و ببینید که نتیجهش چی شد. باشگاه حاصلات نویای فرخور لیگ یکم چمپیونات تاجیکستان اوید با فوتبال را با پیروزی آغاز بخشید. در بازی مرکزی دوره یکم لیگ یکم حاصلات با حساب 3-0 دیناموی شهر دوشنبه را شکست داد. دیدار دسته‌ها در ورزشگاه مرکزی شهر حصار دایر شد. بازی خیلی جالب دیدنی صورت گرفت. در دقیقه 21 قسم اول دیدار از هیئت دسته حاصلات دلیر چالف و زدن گل دست یافت و دستش را به پیش برآورد. با گذار 16 دقیقه مهمانان گل دوم خود را وارد دروازه دوشنبگی ها نمودند. دلیر شاموراد و با ضربه نشانرس خود از مسافه دور توپ را وارد دروازه رقیب کرد. قسم اول دیدار با همین نتیجه 2-0 پشت سر شد. در دقیقه 79 قسم دوم بازی فوتبال بازان دینامو در داخل جریمه‌گاه خویش به قاعده ستیزی دست زدند و داور به دروازه آنها پنالتی تعیین نمود. جریمه 11 متره را سفرعلی کریموف به خطا وارد دروازه دینامو نمود. با همین ترتیب دسته حاصلات نویای فرخور لیگ یکم چمپیونات کشور را با پیروزی سفری آغاز کرد. در پایان دیدار مربیان دسته بازی مذکور را چنین شرح دادند. خیلی که ما در تمرین ها کار کردیم، بچه‌ها امروز امان چیزایی که ما در تمرین گذاردیم بچه‌ها با خوبی استفاده برده و صاحب غلبه گشتیم. امسال مقصد ما با رهبریت در آن است که ما بازی ها رو با نتیجه خوب گذارنده و سزاوار جای اول گشته بر ویش لیگ برآمدن.
барои лигаи олӣ буромадан ҳама дастҳо шанс дорам. И даври аввал аст, и футбол аст. Бозӣ ҳам бохт дорад, ҳам бурд дорад. Барои мо бояд роҳ афтода нашавем. Дастаи ҳарифро мо бо ғалаба табрик мегӯм. Дастаи хуб аст, дастаи ҳосилоти фархор, дастаи соли оянда мо соли ки гузашта буд мо дар ёд дорем. Даста метавонист ба лигаи олӣ роҳат гирад. Дар бозии аввал дар бозии охир онҳо ба бохт дучор шуданд, натонистанд ба лигаи олӣ биромаданд. Лекин даста маълум аст ки тайёрии хуб дидааст. Ҳамун нақшҳое ки ҳамун вазифаҳое ки дар пеш даста аст, дар дастаи ҳариф мо дидем. Даста бисёр хуб як бозии хуб нишон дод. Хай футбол аст. Фақат аз мо чӣ мо фақат табрик мекунем. акнун таваҷҷӯҳ намоед ба натиҷаҳои бозиҳои даври аввал ки гумонам ғайри рақобати сарҳадчӣ ва душанбе ҳамаашро тариқи навор нишон додем. Ба ҳар ҳол рақобати миёни дастаҳои сарҳадчӣ ва душанбе 2-0 ба нафи душанбе хотима ёфт. барқчӣ ваҳдатро бо ҳисоби 4-2 шикаст дод ва ҳулбук бошад моҳиро бо ҳисоби 5-1 мағлуб намуд. рӯзи дуюми бозиҳои даври аввал бо ғалабаи куктош бар дастаи гулистон оғоз ёфт ки он ҷо бозингарони дастаи ноҳияи рӯдакӣ ба дарвозаи гулистон 2 голи якҷавоба заданд. бозии дастаҳои панҷшер ва саройкамар мусовӣ 1-1 шуд ва ҳосилоти фархор динаморо 3-0 зад. ҷадвали умумии мусобиқа ҳоли ҳозир баъди даври аввал ҳулбуки восеро бо 3 имтиёз дар мавқеи аввал нишон медиҳад. аслан дастаҳое ки 3 имтиёзӣ ба даст оварданд дар ҷадвал зиёданд, вале ин ҷо фақат таносуби голҳо мавқеи дастаҳоро муайян сохтааст. дастаҳои барқчӣ, ҳосилот, душанбе ва куктош дар қатори ҳулбук 3 имтиёзӣ доранд, вале шумораи голҳои задаашон ва голҳое ки ба дарвозаи худ аз ҷониби ҳарифон хӯрдаанд онҳоро дар мавқеъҳои баъдӣ нишон медиҳад. хонаи аутсайдерҳоро бошад дастаҳои сарҳадчӣ ва динамои шаҳри душанбе ишғол намудааст. моҳири ёвум бо он ҳама торуморшавӣ аз ҷониби ҳулбук бо 1 гол ҷавоб гардонид ва худро аз таҳхонаи ҷадвал ба боло бурд. даври баъдӣ ба мо бозиҳои ҷолибро пешниҳод месозад, махсусан рақобати дастаҳои душанбе ва барқчии ҳисор ки чӣ гуна дар боло гуфтем. ин дастаҳо нисбати дигарон андак ҳам аз ҷиҳати таҷриба ва ҳам аз ҷиҳати кадрҳо ва ҳам ҳайати мураббиён нисбати дигарон пурқувваттар ба назар мерасанд. гулистон бо ҳосилот дидор анҷом медиҳад ва ваҳдати шаҳри ваҳдат дар хонаи худ ҳулбуки восеро қабул мекунад. саройкамар динамо, моҳир панҷшер, куктош сарҳадчӣ ин рақобатҳои рӯзи охири даври дуюми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум хоҳад буд. ҳафтаи дигар вомехӯрем. хайр.